330,000 сомон хонаи фурӯшӣ марамат. Бачаҳо ча? Шаҳри Ваҳдат ҷамоати Симиганҷ деҳаи Панҷиконда қарор дорад. 3 сотих замин дора, 3 дар хона дора. Видео дароз буд, ускорид кардем ки видеои TikTok, Instagram 1.5 минут зиёд намешавад. Ба ҳамин хотир видеора камтар давондем бачаҳо. хушрӯ тамошо кунем, мефаҳмем хона кадом ҳолат қарор дорад. 330 аз дарвозаи Ромид 5 километр, аз даруни Ваҳдат 6 километр роҳ масофа дорад. 3 дар хона дора, кухнӣ дора. хуб 3 хона, 3 сотих замин. маълумоти бештарша метавонен занг занен. документ мега масъалаша маслиҳат мекунем. одамое ки серёзни харидорен занг занен. рақамҳои соҳибхона дар рӯи экрани шумо. дар поён рақамҳои Саудо ТВ. подписчикои TikTok, Instagram лайк монен, поделисаву подписатсия фаромӯш накунен. барои реклама рақамҳоро мегзорем. хонаҳотона видео када роӣ кунен, реклама када фурӯшта мегзорем. мардуми YouTube, подписчикои TikTok, Instagram, канали мо дар YouTube Саудо ТВ. гузарен тамошо кунен. оиди хона соҳибхона да метавонен муроҷиат бикунен. маълумоти бештарша бигирем бачаҳои азиз.